салом тамошобинони азиз, подписчикони канали Седухтаракун, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз саҳари мо аз анамихе пирашки пухтан оғоз ёфт. Мои саҳар ҳамроҳи хуштоманам пирашки пухта истодаем, барое ки кӯдакои мо, духтарои мо беҳад нағз мебинанд. Ҳамин пирашки равғанира, мисол дар равған пухта шудагира мо аз ин хамир ду намуд пирашки кардем. начинкаҳошон ҳардушонам як хела мебошад, вале мо ду намуд кардем. Як намудаша дар духовка мепазем, шакли печонданаш дигартар аст. Дертарак ман дар навори оянда мепартоем. тамошо кунед ба каси маҳқулай. ин намудаш бошам хе оддӣ пирашки чӣ хеле меган обычни пирашкие ки мо ҳама тоҷико мекунем, анами хел астай. начинкаи ида мо ай маҳсулотое ки дар таги даст буд аз ҳамуно кардем. дар дурунош капуст, картошка, пиёза бирён кардагем, баъд тухма ҷӯшонда кубик реза карда якҷоя кардагем. ба касе писанд аст, аз ин рецепт истифода баред. бо мазза меояд ин начинка. бо мо бошед, биёед. ана пирашкиҳои моям тайёр шуд. якҷоя наҳорӣ кунем. хайр, подписчикони азиз.